дар ҳол гирифта шотҳои банкиро маҳкам мекунанд. Дар Москва метавона гражданин кунад. То кадом моҳа ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд мегуфтем. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Маълумоти нав дар бораи шотҳои банкии муҳоҷироро маҳкам кардан пешкаши шумо мегардонем. ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. нафароне ки мехоҳед аз интернет маблағ ба даст биёрем, пул кор кунед, номери WhatsApp мебирояд, ҳамунҷода бинависонед. хоб чихеле ки муҳлати 120,000 ба охир расид. баъди ӯ бо як муҳлати дигар додан барои 630,000 нафар шаҳрванди хориҷие ки бедокумент гаштугузор мекунад. ва ҳозир тибқи маълумотҳое ки пешкаши мардум гаштагие, як чизи безебиш ҳам мебошад ки шотҳои банкиро маҳкам мекунанд. аз сабабе ки дар Федератсияи Русия шумо регистратсия надоред, патент надоред, ё ки трудовой договор кардагӣ нестен, мисол дар база данни МВД ҳамин чизо ҳастанд. дар бораи тамоми шаҳрвандони хориҷӣ маълумотҳо ҳастанд ва аз ин ҷиҳат дида дар ҳол гирифта шотҳои банкиро маҳкам мекунанд, аз сабабе ки бедокумент гаштаистен. ба ҳамин хотир бародарое ки дар Федератсияи Русия шотҳои банкӣ доред, аввалаш ки шотҳои хитона мисол снимат кунед ба фоидаи хитона ва баъдан ин ки тамоми қонуна хуб риоя кунед. ҳар ҳуҷҷате ки барои шумо лозим мебошад, ҳуҷҷатҳоро сари вақт тахт бикунед, регистратсия кунед, патент бикунед, трудовой договор бикунед, қонуни зиндагӣ кору фаъолият кунед. мисол ҳамин проблемаҳо болои сари шумо намебиёяд ва ҳамин мушкилиҳо, ҳамин маҳкам кардани мақсад шотҳову дигар чизо баъдан ба шуморам дахлдор намешавад. вобаста аз ҳар як одам мебошад ки чӣ гуна дар оҷа кор мекунад, чӣ гуна фаъолият мекунад. агар на дар ҳама ҷо як мақсад нарушение ки карди тибқи қонуни оҷа бояд ки ҷавобгар бошӣ. ба ҳамин хотир боэҳтиёт бошем бародари азиз. ин информатсияе буд ки ҳозир бигем чандин нафарҳоро аллакай ана ҳамин шотҳои банкишона маҳкам кардан, мо шоҳиди ҳамин чиз шидем. акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволот ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон хоҳем бирен, айсари нав пересикат кунен, одамои дилпир номерошон мебирояд, занг бизанен, ҳатман айноми ма гап занен. давлат нависондай, ту ҳар рӯз як гапа мегӯӣ. хай баъза нафари шуморам ҳар рӯз як савола пешкаш нагардонем ки видеоҳо дар назартон яхела натовад. як нафари дигар нависондае ки салом акаи Сорбон, зани ма ҳамиҷа кӯдак кардагие, дар Москва метавона гражданин кунад. паспорти Федератсияи Русияро гирифтан, дар ҳолате метавонен мисол падару модар ки фарзанд бигирад, яъне 18 солагӣ шуда. Фатҳиддин нависондай, бе причина аз аэропорт гардондан, ино чӣ мешаванд? инора мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем бародар, чунки баъзе нафарҳое ҳастанд ки бори аввал мераванд, мисол мегардонаншон, ира ҳеҷ чиз гуфта намешавад. як гапе ки тақдиртон баландӣ ки кард мегзарен, касеро ки роӣ мекунанд ба ягон причина ва бори дуюм рафтан ки хоҳем бародаро, аз ҳама хубаш як бор шуғли аҳолӣ мерен, даниётона проверка мекунед. Исфандиёр нависондай, салом акаи Сорбон, як савол доштум. бародарам 0101 то кадом моҳа ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд мегуфтем. пешакир раҳмат. хутон ҳисоб кунем бародари азиз, 2000 ҳоли 25 сола ба хизмат даъват карда мешавад, яъне ки 27 сола шид, баъд аз даъват ба хизмат озод мешавад. як нафари дигар нависондай, чихели амнистия сар шид ку ай 5 феврал. амнистия ҳеҷ сар нашидай бародар, авфи муҳоҷирон нашидай ҳозирашда. амирова нависондай, додар бачаи ма ҳамаи документҳош тамом шиданд, оид ба хона бирава, депорт мешавад. дар таможни контрол агар ҳамин чиза огоҳ нашаванд, напирсанд ягон документи даркорира, проблема намешавад. лекин пирсанд, пешниҳод карда ки натона, албатта запрет шиданаш мумкин аст. Саидакбар нависондай, салом Сорбон, намедонӣ кай амнистия мешавад барои одамои запрет? не, ин чиза мо намедонем, аз пеши хидмон ҳеҷ чиз гуфта наметавонем бародар. меха нависондай, саҳар барвақт ай хоб хез, богу хабари хуш, як рӯза ду хабар мебирорем. ҳар чизе ки мебирорем мо ба манфиати шумо мегем. агар шумода дар кор набошад, хубаш видеоро тамошо накунед. соф нависондай, салом додар, ман 31 январ омадам Тоҷикистон. албатта ҳуҷҷат накарда будам, барои ки дер рафтам. ман боз метавонам омада Россия. ҳаму пеш аз 5 ки баромадаен шумо бале метавонед, лекин бо мо доим мегем ки барои дилпирии хитон
шуғли аҳолӣ бирен ҳамун ҷая буридига проверка кунем. Раҳимов нависонда: ассалому алайкум ака, мара патент отказ шид. Россия омадам регистратсиям накардестам. чикор кардан дар кор? Патент отказ ба хотире мешавад ки аннулировать шидае. яъне шумо ҳамин ҳуҷҷатҳоро баъди 1 сол аз рӯзи аннулировать шидан метавонед дастрас бикунед. ҳоҷӣ нависонда: салом бародар, рақамотона мегуфтем. чанд савол доштум, суҳбат мекардем. хоҳиш дорам савол дошта бошед дар ҳамин комментария бинависонем бародар. аз ҳама хубаш ҳамин ҷай ва мо ки хондем саволи шуморо ҳатман ҷавоб мегардонем. зиндаву сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.